салому алейкум дӯстони азиз, хуш омадем ба канал. дар навори имрӯзаи мо квартира ва хонаи заминӣ мебошад. эҳтиромона хоҳиш мекунем касоне ки дар канал подписатсия нестем, подписатсия кунед, лайк менед. дӯстони азиз, дастгирӣ кунед, дастгирии шумо бораи мо хеле муҳимай. ва касоне ки хонаи фурӯшӣ дора, замини фурӯшӣ дора, рақамҳо дар рӯи экран нишон бо тариқи ватсап равон кунед, реклама мекунем, рекламаш без суммай. Ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Фирдавсӣ. Дукомната квартира дар 2 этаж қарор дорад. 45 метр квадрат нархаш бошад. 155 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об суви доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳам 80%. квартира айни ҳолу коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамошон дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар Миясакомбинат. дукомната квартира дар 3 этаж қарор дорад. 38 метр квадрат нархаш бошад. 250 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об суви доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳам 80%. ремонти нави замонавӣ дорад. харидори аниқ бошад. рақамошон дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, Зарафшону дар рӯ ба рӯи дарвозаи Ҳисор. духонага квартира дар 11 этаж қарор дорад. 52 метр квадрат, доми 14 ошёна мебошад. дорои 2 лифт, об суви доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳам 80%. нархаш бошад 235 000 сомонӣ бо савдо мешавад. ремонти миёна дорад. хонаҳо алоҳида мебошанд. ванна ва ҳоҷатхона якҷо мебошад. харидори аниқ бошад. рақамошон дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина хонаи замини фурӯшӣ дар шаҳри Исмоили Сомонӣ, райони Кӯшониён, кӯчаи Ҳақназар Кабуд. 17 1 сотиқ замин, 2 дар хона бо верандаш, кухни, баня, ҳоҷатхона, об суви доимӣ ҳаст. нархаш бошад $14,000 бо савдо мешавад. ремонти миёна дорад. харидори аниқ бошад. рақамошон дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина хонаи замини фурӯшӣ дар шаҳри Қурғонтепа, ҷамоати Бӯстонкӯла, деҳаи Сабзавод, мактаби 23. 13 сотиқ замин, 3 дар хона бо калидор. оби нӯшокӣ бо дари ҳавлин мегузарад. суви доимӣ ҳаст. нархаш бошад бо маслиҳат. дарахтони мевадиҳанда дорад. ремонти хуб дорад. харидори аниқ бошад. рақамошон дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. дар рақамҳои Россия будагиш имо, ватсап, вайбер дорад. харидор бошад, марҳамат занг занед, дер накунед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар Бохтар Қурғонтепа, дар наздикии бозори Ниҳӣ ҷойгир мебошад. дукомната квартира дар 6 этаж қарор дорад. 46 метр квадрат нархаш бошад. 155 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об суви доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳам 80%. квартира айни ҳолу коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамошон дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи фурӯшӣ дар Бохтар Қурғонтепа, райони Ломоносов, 3 комната квартира дар 4 этаж қарор дорад. 43 метр квадрат нархаш бошад. 210 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об суви доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳам 80%. квартира ремонти беҳтарин дорад. харидори аниқ бошад. рақамошон дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. хона срочно фурӯхта мешавад.